Салом дӯстон ва боз як сайти дигар ёфтем, ки барои комментария навиштан пул кор мекунед. Ссилка барои регистратсия кардан дар сайт дар поёни видео мешавад. Ва барои пулкоркунӣ маи микрозадачиро интихоб мекунем ва ҳозир ина маи заданиро интихоб мекунем. Ҷамъ задани кор кардагим нишон медиҳем, ки чихез платит кардаги сайт. Ва ина 18 рубл ма платит кардаги, ина оплачено навистагиай. Ва ин дутаи дигашам ман хидмат касб кардам ва ина дутаи дига 18 рублаву 60 рубла дар проверка. Ва маи микрозадачиро интихоб мекунем. Дар инҷо заданиё ина поставед узуф на сайт 6 рубл. Узуф 6 рубл астай. Ва ина отправить сообщение email 8 рубл астай. Бо дар инҷа ҳастай заданиёи баландтар. Ина разместит отзыв на Авито. Дар Авито отзыв менависӣ 75 рубл, 60 рубл. Дар инҷа заданиё бисёр астай, метавонед дар инҷа кор кунед. Ва ина ответи на вопросы активни ссилки 11 рубл. Яъне ки бо камтар осонтар шид, бо арзонтар мешавад нархш. Ина 22 рубл астай. Ина инҷа навистагиа, ки отставить положительный отзыв на оценку на App Store. Яъне ки ранги Play Market ку App Store ҳамуда отзыв менависӣ 22 рубл, 7 рубл ин астай. ва вақте пултона кор кардед, дар финанса интихоб мекунед. Дар инҷа сейчас на вашем балансе 18 рубл, яъне баланси мо 18 рубл дорад ва минималкаш боша 50 рубла. Вақте ки 50 рубл кор кардаед, метавонед пулотонро бигиред. Яъне ду се заданӣ кор мекунед ва 50 рубл дар баланси шумо ҳастад ва метавонед пултонро бигиред. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.